салому алайкум дӯстони азиз. имрӯз каме дар бораи маориф ҳарф мезанем. тибқи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи маориф қисми 4 гуфтааст ки ба синфи 1 ҷалб кардани кӯдаконе ки син солашон ба 7 сола расидааст ҳатмист. дар қисми 6 қонуни мазкур гуфтааст ки ба шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон 9 соли таҳсил дар мактаб ҳатмист. ва дар қисми 10 қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи маориф моддаи 16 гуфтааст ки дар кадом асосҳо фарзанди шуморо аз мактаб хориҷ карда метавонанд. яъне агар фарзанди шумо амалҳои ғайриқонунӣ мекунад ё ин ки ба мошин ба дарс меояд. ва сеюм вақти оидномаи мактабро вайрон мекунад ва кӯдакатон бояд ба синни соли 16 расида бошад. барое ки тибқи қонуни мазкур ман дар боло қайд кардам, дар ҷумҳурии тоҷикистон таҳсили 9 сола ҳатмист ва баъд аз хориҷ кардан фарзанди шуморо бояд фавран тибқи қонуни мазкур ба шумо ба падар ва модар хабардор кунанд падар ва модарро. ин ҳамаш бо мувофиқа бо мақомоти маҳаллии маориф яъне райотдел мегӯянд. ҳуқуқи шаҳрвандии худро намедонед ва ба кӯмак ниёз доред? пас ба ютуб канали Адлия Юститсия номнавис шавед. ба шумо ҳатман кӯмак мерасонанд.